14 сентябр дар Бӯстонсарой шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ки ҷиҳати иштирок дар вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал ба Тоҷикистон ташриф оварданд, мулоқот намуданд. Дар ҷараёни вохӯрии ҷанбаҳои мубрами ҳамкории ҷонибҳо дар доираи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии ду давлат, инчунин масъалаҳое ки ба рӯзномаи чорабиниҳои сатҳи баланд дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ворид гардиданд, маорди баррасӣ карда шуданд. Сарвари давлат бо қанотмандӣ таъкид доштанд ки муносибатҳои байни давлатҳои мо дар ҳама сатҳҳо ҷараёни баланди рушд доранд ва изҳори итминон намуданд ки натиҷаҳои вохӯриҳои дар пешистода ба инкишофи минбаъдаи онҳо мусоидати муассир хоҳанд намуд. Ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои таҳкими ҳамкории давлатҳоро дар соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва дигар бахшҳои афзалиятнок муҳокима намуданд. Ба ҷониби Ӯзбекистон ҷиҳати дастгирии талошҳои Тоҷикистон дар раёсати вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал изҳори сипос намуда шуд. Дар ҷараёни мулоқот президентҳо атрофи масъалаҳои алоҳидаи минтақавӣ ва байналмилалии мубодилаи афкор анҷом доданд.